салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо ки дар он хабарҳои охирини олами футболро баррасӣ мекунем. Имрӯз мо хабари ҳассос дорем. Нголо Канте метавонад ба премер-лигаи Англия баргардад. Ба иттилои The Guardian, Вест Хэм бо Атлетико дар мавриди трансфери нимҳимоятгар гуфтушунидӣ фаъол дорад. Агар шартнома ба анҷом расад, клуби Лондон барои Канте тақрибан 24 миллион евро пардохт мекунад. Ин бозгашт метавонад барои Вест Хэм бо назардошти таҷриба ва маҳорати Канте як такони ҷиддӣ бошад. Мо ба зудӣ хоҳем фаҳмид ки воқеаҳо чӣ гуна рушд хоҳанд кард ва ба тасдиқи расмии созишнома умедворем. Лайки қиматбои худро гузоред то ин ки видео ба нафарони бештар паҳн гардад. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар. бо наздикшавии мавсими нави футбол, ҳаяҷон ва интизориҳои мо то рафт бештар мешаванд. Дар ин рӯзҳои пуршиддат ва пур аз эҳсосот, вақте ки мо чашмони пур аз умед ба экранҳо менигарем, як X дар паҳлӯи мо аст. Ба шумо тавсия медиҳем ки ин бозиҳои зебо ва ҳаяҷонбахшро бо як X тамошо кунед. Онҷо шумо на танҳо метавонед бозиҳоро дар пахши мустақим тамошо кунед, балки ба дастҳои дӯстдоштаатон шартгузорӣ кунед ва ба муҳити ҳаяҷон ва адреналин фурӯ равед. Инҷо ба қайдгирӣ осон ва пардохтҳо аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошанд. Муҳимтар аз ҳама, барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонуси то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди AMG 0777 пешниҳод мешавад. Ссилка дар комментария. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. вақтҳои охир ҷаҳони футбол фаъолона трансферҳои эҳтимолиро баррасӣ мекунад ки метавонанд тавозуни қувваҳоро дар лигаҳои Аврупо ба таври назаррас тағйир диҳанд. Амалиёти клуби Манчестер Юнайтеди Англия махсусан ҷолиби диққат буд ки ба назар чунин менамуд ки пеш аз оғози мавсими нав ҳайати худро ба таври ҷиддӣ мустаҳкам намояд. Пас аз имзои ҳимоятгар Лени Йоро, Девҳои сурх акнун таваҷҷӯҳи худро ба нимҳимоятгари уругваӣ Мануэл Угарте, бозингаре ки бозиҳояш дар ПСЖ нодида нагирифтаанд, равона карданд. Розноманигори маъруфи футбол Фабрицио Романо тасдиқ кард ки Манчестер Юнайтед аллакай шартҳои шартномаи шахсиро бо Угарте ба мувофиқа расонидааст ки бо вуҷуди имкони бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо дурнамоӣ пайвастан ба бошгоҳи англисиро афзалтар донистааст. Ин иқдоми Угартеро метавонад ҳамчун хоҳиши бозингар барои идомаи рушди худ дар яке аз чемпионатҳои рақобатпазир ва бо нуфузи ҷаҳон Премер-лигаи Англия қабул кард. Манчестер Юнайтед дар навбати худ нишон медиҳад ки онҳо омодаанд ба бозингарони ҷавон ва умедбахш барои барқарор кардани шӯҳрати пешинаи худ такя кунанд. Музокирот байни ПСЖ ва Ман Юнайтед идома дорад ва гарчанде ки клубҳои дигар ба Угарте таваҷҷӯҳ зоҳир карданд, Девҳои сурх фаъолона кӯшиш мекунанд ки дар ҳайати худ ҷо пайдо кунанд. Рафтани Каземиро ва Скот Мактомини метавонад як қадами зарурӣ барои анҷом додани трансфер бошад. Аз тарафи дигар, ПСЖ аллакай бо Жоал Невеш, нимҳимоятгари португалӣ ки аллакай ба гузариш ба клуби парижӣ розӣ шудааст, ҷойгузини эҳтимолии Угартеро пайдо карданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ПСЖ низ барои пурзур кардани ҳайати худ фаъолона кор карда ҳадафи он боқӣ мондани ҳам дар футболи дохилӣ ва ҳам дар Аврупо мебошад. акнун ки шартҳо ва афзалиятҳои асосии ҳардуи ҷониб маълуманд, клубҳо танҳо дар бораи нарх мувофиқат мекунанд. Бо дар назардошти манфиатҳо ва стратегияҳои клубҳо гуфтушунид метавонад тӯлонитар шавад. Аммо барои мухлисони Манчестер Юнайтед ва ПСЖ ин як давраи ҳаяҷоновар пур аз интизорӣ ва умед аст. Оянда маълум хоҳад кард ки оё Манчестер Юнайтед метавонад ҳайати худро тақвият дода ба қуллаи футболи Англия ва Аврупо баргардад ва чӣ гуна бозингарони нав ба мисли Угарте метавонад ба стратегия ва тактикаи даста мувофиқат кунанд. Ин тағйирот ваъда медиҳад ки мавсими дар пешистода ба яке аз ҷолибтарин ва пешгӯинашавандаи солҳои охир табдил ёбад. дар олами футбол трансферҳо ҳамеша таваҷҷӯҳи мухлисонро ба худ ҷалб мекарданд, зеро ин на танҳо трансфери як бозингар аз як клуб ба клуби дигар, балки як достони томест ки бо интрига, интизориҳо ва орзуҳои бузург фаро гирифта шудааст. яке аз ин трансферҳо гузариши эҳтимолии Хулиан Алварез аз Манчестер Сити ба Атлетико Мадрид мебошад. Хулиан Алварез ҳамлагари ҷавон ва боистеъдод дар майдон натиҷаҳои аъло нишон медиҳад. дар мавсими 2023-24 ӯ дар Премер-лигаи Англия 36 бозӣ гузаронда 11 гол ва 9 партофти головар додааст. ин рақамҳо дар бораи самаранокии баланди ӯ ва иқтидори ӯ дар оянда шаҳодат медиҳанд. Аммо сарфи назар аз дастовардҳои худ, Алварез хоҳиши тарк кардани Манчестер Ситиро аз сабаби вақти нокофия
бозиёй зор кард. Ба гуфтаи рӯзноманигор Сезар Луис Мерло, музокирот миёни Атлетико Мадрид ва Манчестер Сити дар ауҷ аст ва божгоҳи испанӣ ният дорад ки ҳамлагари аргентиниро ба даст турад. Шартномаи феълии Алварез бо Манчестер Сити то соли 2028 баста шудааст ва ин вазифаи Атлетикоро душвортар мекунад. Бо вуҷуди ин, хоҳиши Бозингар барои иваз кардани даста метавонад дар ин раванд нақши ҳалкунанда бозад. Трансфермаркет Хулианро 90 миллион евро арзёбӣ карда, арзиш ва аҳамияти баланди ӯро дар бозор таъқид мекунад. ҷолиб он аст ки Алварез дар тими миллии Аргентина низ нақши муҳим дорад ки ӯ дар 5 бозӣ 2 гол зада дар ҷоми Амрико ғолиб омад. Таҷрибаи байналмилалӣ маҳорати ӯро барои ҳамаи клуб сарвати арзишманд мегардонад. Агар трансфер ба амал ояд, он ҳам барои Атлетико ва ҳам барои худи Алварез воқеан муҳим хоҳад буд. Божгоҳи испанӣ як ҳамлагари боистеъдодро қабул мекунад ки метавонад хатти ҳамларо мустаҳкам кунад ва Хулиан имкон пайдо мекунад ки худро дар лигаи нав ва шароити нав нишон диҳад. Ҳамчунин Алварез метавонад Моратаро дар дастаи Симеоне иваз намояд, зеро Алваро аллакай ба Милан гузариш намуд. Дар ин бора дар хабари навбатӣ суҳбат мекунем. Мухлисони Атлетико бошанд пешравиҳоро бесаброна интизоранд, зеро ҳар як чунин гузариш на танҳо тағйироти ҳайати дасту, балки имкониятҳо, умедҳо ва орзуҳои навист ки дар майдони футбол амалӣ мешаванд. Чанде пеш бошгоҳи футболи итолиёвии Милан эълон кард ки ҳайати худро ба таври назаррас таҳким бахшида форварди испанӣ Алваро Моратаро аз Атлетико Мадрид харид. Шартнома бо Бозингари нав то 30 июни соли 2028 бо имкони тамдиди як соли дигар ба имзо раст ки аз нақшаҳои дарозмуддати клуб барои ин бозингар шаҳодат медиҳад. Милан Расман Алваро Моратаро футболбози нави худ муаррифӣ кард. Барои трансфери футболбоз клуб ба Атлетико 13 миллион евро пардохт намуд. Ин маблағи хело кам аст барои як форвард беҳтарин. Алваро Мората ҳамлагари бо таҷриба аст ки 2 мавсими охирро дар Атлетико гузаронидааст. Пеш аз он ӯ рангҳои Ювентуси Туринро ҳимоя мекард ки дар он ҷо низ худро аз беҳтарин ҷониб нишон дод. Дар мавсими гузашта дар Ла Лига Мората дар 32 бозӣ 15 гол зад ки ин натиҷаи хеле таъсирбахш аст. Инчунин бояд дастовардҳои ӯро дар ҳайати дастаи мунтахаби Испания қайд кард ки бо он ӯ чемпиони Аврупо шуд. Барои Милан ин трансфер як қадами муҳим дар роҳи расидан ба қуллаҳои нав дар футболи Италия ва Аврупо мебошад. Клуб умедвор аст ки таҷриба ва маҳорати Мората ба даста дар мубориза барои унвонҳо ва трофеҳо кӯмак мекунад. Шартномаи нав бо футболбоз ба ҳамкории дарозмуддат ва ояндаи муваффақ умед мебахшад. мухлисони Милан ин ҳодисаро бо шавқу завқи зиёд пешвоз мегиранд ва умедворанд ки Алваро Мората бозингари калидии даста хоҳад буд ва ба ӯ дар ба даст овардани ғалабаҳои нав кӯмак мекунанд. Клуб ва форварди нави он дар пеш кори зиёде доранд, аммо бо чунин шӯҳратпарастӣ ва фидокорӣ танҳо натиҷаҳои беҳтарро интизор шудан мумкин аст. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал ӯб ношдаро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.